ассалому алайкум. ман Маҷнун Зайнуддинов ҳастам. мехоҳам дар ин лоиҳа аз тегҳои мухталифи HTML истифода бибарем, то дар омодакунии самона ба мушкиле дучор нашавем. ин дарси мо ба ҳамон нафароне алоқаманд аст, ки мехоҳанд омодакунии самонаро биомӯзанд, аз худ бикунанд. ҳатман донистанашон зарур аст, ки барои омодакунии самона бояд чӣ кор кард, аз куҷо ва аз кадом барномаҳо истифода кард, яъне ҳамаи инро донистанаш лозим. ва дар омодакунии самона тавонанд роҳи худро ёбанд. HTML чунин шарҳ дода мешавад: Hypertext Markup Language, яъне ин забони нишонагузориест, ки барои омодакунии веб-саҳифаҳо таҳия шудааст. нафароне, ки аз телефонҳои мобилӣ ё компютер интернет истифода мебаранд, саҳифаи HTML-ро дида метавонанд. ин забон дорои бисёр қобилиятҳо мебошад ва барои омӯзишаш бошад, танҳо саъю кӯшиши шумо лозим аст. забони HTML дорои қоидаҳо ва калимаҳои махсус мебошад. калимаҳои махсуси он тегҳое ҳастанд, ки дар дохили файли оддии матнӣ, дар қатори калимаҳое, ки онҳоро муаллифи сайт барои хонандаи сайт инъикос кардан мехоҳад, навишта мешавад. он файле, ки мо бо дилхоҳ таҳриргари матнӣ барои нависондани кодҳои HTML мекушем, ҳамчун HTML ё HTM файл сабт карда шавад. ҳангоми сохтани чунин файл ҳатман қисми изофагии онро бо ҳарфҳои хурд нависем, яъне пасбанди онро бо ҳарфҳои хурд HTML нависем. беҳтар аст аз ҳарфҳои калон. тегҳои HTML дар дохили қавси кунҷӣ навишта мешавад. тегҳо барои инъикоси расмҳо, наворҳо, сурудҳо, ҷадвалҳо ва чизҳое, ки дар рафти кор мебинем дар веб-саҳифа ҷавобгаранд. HTML як қатор тегҳои ҷуфт дорад. мисол, тегҳое, ки дар ин ҷо мебинед бо як хати каҷ, ҳамин тегҳо маҳкам карда шудааст, теги ҷуфт меноманд. яъне мо тегро мекушем, боз мебандем, теги ҷуфт меноманд. HTML таҳти роҳбарии ташкилоти WCC, созмоне, ки стандартҳои забони HTML-ро пуштибонӣ менамояд, қарор дорад. WCC чунин шарҳ дода мешавад: World Wide Web. World Wide Web яъне CW хизматрасонии интернетие, ки интиқоли ин гуна ҳуҷҷатҳоро идора мекунад, тортанакҳои умумиҷаҳонӣ ном дорад. CW тамоми ҷаҳонро ба фазои ягонаи информатсионӣ табдил медиҳад. ҳуҷҷатҳои CW дар веб-серверҳо, яъне компютерҳое, ки ба таври доимӣ ба интернет пайваст буда, дар онҳо веб-сайтҳо ва веб-саҳифаҳо нигоҳ дошта мешавад, веб-сервер меноманд. ин буд якчанд сухан барои забони HTML. мегузарем ба дарси дуюм. то дарси дуюм, худо нигаҳбонатон бошад.